салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон аввор имрӯза аст анаминам буд либосакои духтарию бачагӣ дар бозори Корвон 12 дарвоза медуре анами хеле дарш маълум алакай 12 дарвоза тарафи Тило бозор якум магазини Шагӣ, магазини 38, магазини Апай Азиза. Духтаракон фата дорам. Нархошон ай 60 сомон саркардагӣ то 380 сомона ҳастай. Ё чанди буданд? 70 сомон буда духтаракон. Ёкне 70 сомон сар мешавад. Ҳама расветкои фатачои хушушон ҳастай барои соли навӣ. Ё 220 сомон ҷои шидагиш духтаро суроғара фаҳмондам. Марҳамат када биёед. Ё 380 сомони буда, на? 350 330 сомон нархо ҳар хеле духтаро рақамои савдогарам мемонам. Марҳамат када занг занен. Суроғаи нофаҳм чизи нофаҳмо бошад шумо да фаҳмонда метиҳанд. Духтаро фатошон бе ҳадди бад бисёр будай. Марҳамат касе харидоре метавонад ай наздик биёя харидорӣ кунед. Духтаракони фатое ки да боло десидем барои соли нави аниш аҷоиб буд хушро ҳамашон хушро духтаро нархошон 220 сомон сар мешад то 450 500 сомона доранд духтаро размерам духтаро доранд. Ина бинин боз ягон чиша фурварда мебинем. Фурорен и чанд сомон? 120 духтаро 120 сомон киртачакати шубачакаш. Ина диди фаташон духтаро аҷоиб буд хушро барои соли нави. Ина духтаракони гукен чақа хушро бо иниш кашлёкчак дора 120 сомони платье кати пальточаш. духтаракони гукнен ана ина мутройко барои соли нав барои бачаак омадай чақа хушро 120 сомони ғав сакак ду се ранг дорад. ина бирӯза дорад, бардови дорад, сабзи бо бои барфӣ барои бачаако бойни хеле вай доштай. Чӣ ном дорад? Клетка мешад, хеле клетка доштай. Ё 85 сомон духтарако дуйко барои духтаротон. На тройка чо ҳаста? Ёш чи? 4 све дошта духтаро 80 сомони. Ис новин гочи бо бои барфӣ. 85 сомона 80 метиян. Айна мекадани мо гап занен духтаро бо арзон када метиян. Неҷи 180 сом 160 сом ҳар хеле буда нархои ёш духтаро. Ниш поянаш кожа ҳай, болош пальточа ҳай. Ам хеле сумочка дора. Набоду ина муд дуйко ҳастай. духтарако байни ина муд платье 4 та ранг дора духтаро ай 2 сола саркаги то 5 солара размер дора духтаро 80 сомона. духтаро диди? Тагаш бой хеле турак дора ранги фатабурин дамаг места. 4 ранг дора хулас. Суроғара фаҳмондам духтаро 12 дарвозе тарафи Тило бозор магазини 38 магазини Апай Азиза.